Ассалому алейкум ва рахматуллоҳи ва баракатуҳ. Дар восие тошқалаи тори духтараки тоҷӣ гум шуда. Рӯзи 20 август хона биромада то ҳозир дарак надора. Номақолова Мунира, соли таваллудаш 1998, соҳиби 2 фарзанд. Хонаи шавҳараш биромадай то ҳозира бар нагаштай. Илтимос касе мешиноса ё ки медонад як ҷояй дар номерои болои экран муроҷиат кунед. Охирон бор ҳамон рӯзи биромадагиш дар камераи заправкаҳо ғалтидай. Илтимос ҳар хел гап нависаи хубаш дар ҳаққаш дуогӯ бошед, ки соху саломат ба бари фарзандош баргардад. Ҳамин видеоро Вайбер, Ватсап, Имо поделиться кунед. Илоҳи худованди бузург тамоми халқи муҳоҷирро дар паноҳи худаш нигаҳбон бошад. Ба сари баланд, ба киссаи пур, ба ватана баргарданд.